масъалаҳои муҳоҷирати меҳнатиро баррасӣ кардем. мо хостем ки ин информатсияро бирасонем. Салом тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. Як информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем, баъдан комментарияҳоро мехонем. Агар нафарҳое ки бихоҳен грин-картҳои худтонро пур кунед, аллакай як чанд рӯз вақти дигар мондагиай фурсатро аз даст надиҳед. номери WhatsApp рӯи экранда меброяд. Дар WhatsApp бинависонед, грин-картҳои шуморо пур мекунанд ва шумо дар куҷое ки қарор дошта бошед метавонед ба воситаи ҳамин WhatsApp пур кунед. Дар ҳолати бурд кардани грин-карта озодона ба Америка сафар мекунед, зиндагӣ мекунед ва кору фаъолият мекунед. мавзӯи асосии имрӯзаи мо: раиси шӯрои Федератсияи Русия дар суҳбат бо раиси ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори имтинон кард. мушкилоти муҳоҷирати кории шаҳрвандони Тоҷикистон ба Русия ҳал хоҳад шуд. раиси шӯрои Федератсияи Русия Валентина гуфт дар мулоқот бо раиси ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумла дар мавзӯи муҳоҷирати меҳнатиро ба таври созанда ва бидуни эҳсосот баррасӣ намуданд. қайд карда гуфтанд, масъалаҳои мубрам, масъалаҳои муҳоҷирати меҳнатиро баррасӣ кардем, аммо масоил ба таври созанда, бидуни эҳсосот ва сару садоҳои бархе нафарон, бахусус аз хориҷ, гуфта мешавад ки ҳал мешаванд. раиси шӯрои Федератсияи Русия изҳори боварӣ кард ки роҳи ҳал пайдо мешавад, ки ба манфиаи ҳарду кишвар ҷавобгӯ хоҳад буд. имрӯз равобити Русия ва Тоҷикистон дар самтҳои гуногун дар заминаи судманд бунёд шуда, дар сурати пеш омадани ягон мушкилӣ дар арсаи дипломатӣ дар соҳаи байниидоравӣ роҳи ҳалли худро пайдо мекунад, афзуд раиси шӯрои Федератсияи Русия. яъне ки дар ин гуфтушунид раиси шӯрои Федератсияи Русия барои ин мушкилиҳое ки ба муҳоҷирон рӯбарӯ мешаванд, мисол дар чӣ бахшҳое ки набоша, инчунин суҳбат кардан дар мавзӯи муҳоҷирон ки ҳамаи ин мушкилиҳо роҳи ҳал дорад ва ҳамаи ин мушкилиҳо ҳал карда мешавад. ба ҳамин хотир ҳар нафаре ки дар муҳоҷират қарор дорем, ноумед нашавем. худованд хоста бошад, ҳар мушкилие ки ҳаст ё ҳар мушкилие ки пеша мешавад, ҳамаш мегзара ва ҳамаш боз ба мисли пештара хуб мешаванд. мо хостем ки ин информатсияро бирасонем. аз ҷониби раиси шӯрои Федератсияи Русия пешкаш гардонидагӣ буд ва ба маълумоти шумо расонидем ки яке аз хабарҳои муҳим мебошад ки дар мавзӯи муҳоҷирон суҳбат карданд ва дар мавзӯи мушкилиҳои муҳоҷирон гуфтушунид карданд. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. бо диққат тамошо кунед. агар ягон нафари шумо бихоҳем ки бо нархи арзон аз шаҳри Питер ба Москваро биёед ё ки аз Москва ба границаи Қазоқистон сафар кунед, рақаме ки рӯи экранда меброяд, занг зада аз номи мо суҳбат кунед, кори шуморо ҳал мекунанд ва ягон тахфифи нағз мекунанд. алиев Шаҳром нависондай: салом ака, ман патенти Москва дорам. ман метавонам ба дигар шаҳр командировка бурам. агар ки ҳамчун меҳмонӣ ё ҳамчун командировка рафтанӣ бошен, бале метавонед барои як муддати муайян истодан. а барои долга истодан ё кор кардан в дальнейшем шумо ҳуқуқ надоред ки ба ӯ патент дар дигар шаҳр кору фаъолият бикунед. як нафари дигар нависондай: ассалому алайкум ака Созӣ, саломатиёт хуб аст? ҳами аблаба чанд фоиз буд чи душанбеда ака? аз ҷониби вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин бора информатсия меброяд, баъд мо метавонем ки пешкаш бигардонем, чизе ки официални нашр мешавад, баъд видео мекунем худо хоҳад. як нафари дигар нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон, ман официални кор мекунам. ман Тоҷикистон бурам, патентам намесӯзад аз афсорни. вақте ки шумо официални кор мекунед ва гуфтанӣ бошед ки Тоҷикистон биёед, патенти шумо ҳам хеле беста, не бародари азиз. вақте ки омаден обратно ки рафтен, бояд сари нав ҳуҷҷат мекунед. Фарангиз нависондай: ассалому алайкум, грин-картара чӣ хел гирем? номери WhatsApp ки дар аввали видео мондагием, метавонем бо ҳамо суҳбат кунем ва кори шуморо буд мекунам. як нафари дигар нависондай: ассалому алайкум ака, ман як писарам дар оила, не ки дар қайди бобоям гузарондагиам. ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешавад? агар ки дар оилаи худтон як фарзанд бошен ва сардори оила ба қайд гирифтагӣ бошен, ба хизмати ҳарбӣ даъват намешавед шумо. як нафари дигар нависондай: акаи Сорбон, ассалому алайкум, ҳами уведомлениyaи патента чӣ хел кунем? чӣ дар корай барои уведомления кардан? барои уведомления кардан трудовой договор дар корай, ҳарди ҳамира
ба МВД-и Русия пешниҳод мекунем ва увидамлид мекунем. Як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум. Як савол доштам. Студентский билет дар Россия гирем. Ба он ба Тоҷикистон равам. Ба хизмати ҳарбӣ мебаранд? Бовар намекунам. Агар шумо официалӣ бихонед дар донишгоҳ, мисол вақти омадантон маълумотномаи донишҷӯӣ мегирен ва меоен, ягон мушкилӣ намешавад баъдан. Абдуллоев нависондай: ака кай амнистия сар мешавад? Паспорт мона чӣ хел аниқ кунем, ки чанд сола вез закритш аниқ бирояд? Барои муҳлатша муайян кардан рости гап намедонам, ягон ҷора тавсия додан наметонам ва барои амнистия шидан дар назар ҳастае, ки соли 2025 бояд бишавад. Агар дар ин мавзӯъҳо информатсия кишид, худованд хоста бошад, бо мо видео мекунем ва баҳри шумо пешкаш мекунем. Ба ҳамин хотир ҳамарӯза видеоҳои моро шумо пайгирӣ кунед ва тамошо кунед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.